мақомоти милитсияи ноҳияи бобоҷон ғафуров аз ошкорсозии дуздӣ дар амборхонаи истеҳсоли хӯроки парранда ба миқдори 12 тонна хабар медиҳад. нафарони дар ҷиноят гумонбар дар ҳамин амборхона ба ҳайси посбон фаъолият дошта, нақшаи дуздӣ бо маслиҳати пешакӣ сурат гирифтааст. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ду афроди дар ҷинояти дуздӣ гумонбар Турсунов Рустам, сокини ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Наимҷон Пулотов, истиқоматкунандаи шаҳри Гулистонро мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боздошт ва нисбати онҳо чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. ҳар ду гумонбаршуда дар вазифаи посбони амборхонаи ба ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Аминаке воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тааллуқ дошта кор мекарданд. ба ҷои даромад таназзули фаъолияти соҳибкорӣ сабаб мешавад, ки соҳибкор ба мақомоти милитсия муроҷиат кунад. соҳибкор ба омода ва фурӯши маҳсулоти хӯрокаи парранда машғул аст. камомад дар амборхонаро мушоҳида намуда камераи мушоҳидавӣ насб мекунад, аммо аз ҷониби шахсони номаълум хотираи таҷҳизот низ тасарруф мешавад. Коров то 1,5 тонн 2 тонн 1,5 тонн 2 тонн кам мешуд, ки ин дар натиҷа 12 тоннро ташкил дод, ки баъд аз ин ҳодиса мо дар даруни анбор камери мушоҳидавӣ васл кардем ва санаи 17 сентябр вайро васл кардем ва санаи 4 октябр баъзаи камери мушоҳидавиро тасарруф шуд. баъд мо фаҳмидем, ки ин маҳсулоти яъне бо номи шурот кам шуд, на балки кам шудааст, яъне инро дуздӣ истоданд шахсони номаълум. бо омӯзиши вазъият ва баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, милитсия даст доштани гумонбарон Пулотов ва Турсуновро дар дуздӣ тасдиқ намуд. тафтишоти пешакӣ тасарруф шудани 12 тонна хӯрокаи парранда, кунҷораи лӯбиёро тахмин мекунад, ки зарари расондашуда 72 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳаракатҳои ҷиноятӣ аз моҳи апрели соли 2019 ибтидо гирифта то моҳи октябр идома кардааст. қобили қайд аст, ки гумонбарон бо маслиҳати пешакӣ ба дуздӣ иқдом намуда ба даромади муфт одат ва марҳила ба марҳила ба соҳибкор чунин зарар расонидаанд. медонистам, ки инҷа ҳамешали аст. аз соли моҳи 2019 моҳи апрел ба вақти Рустам ҳамин корро вай кардем. гуфта метавонед, ки чанд маротиба маҳсулот тасарруф кардед аз ҳамин? як бор 2 бор. ва чӣ миқдор мегирифтед? аз 6 то 10 халтара мегирифтем. посбонҳо аз рӯи вазифа барои муҳофизати моликияти соҳибкор ба кор ҷалб гардида тавре таъкид медоранд, сари вақт маоши худро мегирифтанд. ин ҳолати ҷиноятӣ мазмуни хиёнат ба амонатро дар худ ифода намуда, бори дигар ҳушдор медиҳад, ки дар интихоби номзадҳо ба кор ҷиддӣ муносибат намоем. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.